салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва хонаҳои кредит мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва заҳмат набошад. наворо поделитсия мекарден, беҳад миннатдор мешудем. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесумай. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздики масҷиди Ҳазрати Мавлоно, дар наздики хонак бинои мактаб ва бозорча мебошад. духонаga квартира қарор дорад дар 6 этаж, 51 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 161 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда метиҳанд. хона сохтмонаш рафтаистаст. айни ҳол коробка мебошанд. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап зада ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, Бохтар. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 26 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 158 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти хона ремонти миёна мебошад ва доми 4 ошёна мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти беҳтарин дораду фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии хубатон. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар назди бозори Фаровон. як хонага квартира дар 12 этаж қарор дорад, доми 13 ошёна мебошад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 148 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва кредитам дода мешавад. ними сумаша метиҳед, ними дигараша 18 моҳ пас метавонед ки битиҳед. срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамин ҳолат дорад. хона сохтмонаш рафтаистаст, яъне коробка ҳаст ҳозир. срочна фурӯхта мешавад. об, свет ҳамаш 100%, ҳуҷҷатошани 100% карда дар дастон метиҳад ва дорои 6 лифт мебошад. дом срочна карочи фурӯхта мешавад. рақамоша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Лучоб, деҳаи Сари ҳавз, 6 сотиқа замин. хона 10 ба 9 сохтагӣ мебошад. 3 дар хона, кухни, баня дар дохили хона мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хона айни ҳол коробка мебошад. об, свет дар наздики хона ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хонаро алиш мекунанд бо квартира дар шаҳри Душанбе ё ки дар Ваҳдат. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон ватсап доранд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. худо нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.